наврӯз хуҷаста ҳар баҳорон ояд, монанди нигоре бар гулистон ояд. аз омаданаш замин шавад гулафшон, бо савти ҳазору атри борон ояд. бале, имрӯз дар ноҳияи шаҳринав омадани наврӯзи оламафрӯзро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз мегиранд. наврӯз иди баҳорон, оғози нашъу намои табиат, фасли ҷавониву ҷамоли ҷаҳон, хуррамиву нишод, рамзи эҳьё гардидани табиати хуфта, меҳрварзӣ, дилдодану дилрабудан, ишқу муҳаббат, покию назофат, айёми ҷӯши шукуфа, гулбезию гулрезӣ, маҳсари ваҳдату ҳамдастӣ, якдилӣ, ягонагӣ, дӯстию рафоқату бародарӣ, шодию сарбаландӣ, суруру нишотангезӣ, хушгузарониву шодкомии умр, барҳамзанандаи ғаму андӯҳ, бахшиданҳо ва оштишавиҳо, оғози мавсими кишту кори баҳории деҳқон, пешрафти саноат ва маданият буда нисбат ба дигар ҷашнҳо эътибори бештаре дорад. дар ин аҳд барқ ба ханда ва рад бар хурӯшу нола омада, жола аз домани абр бар табақаҳои авроқи лолаву гул фурӯ меҷаҳад ва боғу роғ, дашту даман ва кӯҳу барзан бо дебои сабз ва ҳарири гулҳои гуногун пӯшида мешавад. тӯфони дарёи сабзаву гул ва печутоби амвоҷи он бинандаро ба ҳайрат меоварад.
از مهرند این دل ها گشایین وقت فیروزی ایا خورشیدی عالم تا زی دورت عالم و شد و بختم دایما پردا گشایین وقت فیروزی مبارکی دی نوروزی گشایین وقت فیروزی مبارکی دی نوروزی گشایین وقت فیروزی عجب زیباست گذارا از این قطرانه بارا در میدم ای سوادوارا گشایین وقت فیروزی در این صبح بهاری دین چی خوش آوازی تاری دین رسد پیغام بیاری دین گشایین وقت فیروزی همه مست نشته بلبل ها زیبوی نفت گل ها پر از مهرند این دل ها گشایین وقت فیروزی مبارکی دی نوروزی گشایین وقت فیروزی مبارکی دی نوروزی گشایین وقت فیروزی оре бо фаро расидани баҳору наврӯз ҷаҳон рангу бӯи дигар латофат ва таровати тоза пайдо намуда чеҳраи ишқу зиндагиро дар оинаи дилҳо ва хотири инсон ба ҷило меоварад. дар ситоиши баҳору наврӯзи муборакнафас халқ ривоят суруду таронаҳои диловез шеъру суханҳои воло эҷод кардааст. васфи наврӯз тасвири зебоиҳои арӯси нозанини сол баҳор ҳамчун яке аз мавзӯъҳои марказӣ дар адабиёти форсу тоҷик мақоми хосае дорад. шоирон ҷашни наврӯзро бо садҳо тобиш дар осори хеш сутудаанд. суханбарони номии гузашта сарсабзу хуррам шудани боғу бӯстон, кӯҳу даман, ба наво омадани мурғони хушилҳом, таровати тозаву оҳангҳои дилчасп пазируфтани гулҳоро аз файзи баҳор ва абрҳои марворидбори он донистаанд. ба истиқболи наврӯзи фархунда олами ҳастӣ ба такопӯ медарояд. дашту даман, дарраю водиҳо қабои сабз ба бар мегиранд. дарахтон ғарқи шукуфа мегарданд. чашмасорон пуроб мегарданд. рӯдҳо туғён мекунанд. мурғакон ба тараб меоянд. оҳвон ба бозӣ мепардозанд. қалби инсонро фараҳу шодӣ фаро мегирад. дилдодагон ба висол мекӯшанд.
با پرچمی ما شد پرافشان، شد احیای افتخاری عالی سامان. سرود خوانم در وصفی توی امروز، شکوهی آریای جشن نوروز. سرود خوانم در وصفی توی امروز، شکوهی آریای جشن نوروز. نوروز نوروز خوش آمدی جشن دل افروز. نوروز نوروز جشن بهاری عالم افروز. мардум ҳам ҳар сол дар ин рӯз ба пешвози наврӯз мешитобанд, зеро паёмовари беҳрӯзӣ ба сӯи зиндагии навин ва қосиди шодмонӣ ва фаровонии фардои дилхоҳ аст. аз ин рӯ мақдамашро гиромӣ медоранд ва атри нафасашро равонбахшу рӯҳафзо ва аввалин садои ӯро аз дарвозаҳои интизор чун садои суруш ба фоли нек мегиранд ва дар қалбу синаҳо ҳазорон тифли умеду орзу мепарваранд. дар ин рӯзи хуҷаста мардумон бо нишоту сурур якдигарро табрик мегӯянд. саломатӣ ва саодат ба аҳли оилаи хонаводаи ҳам орзу мекунанд. миёни хонавода хешу пайвандон, ошноён ва наздикон, ҳамсоягон фазои сулҳу сафо, дӯстӣ ва самимият эҷод мегардад. аз оинаи дилҳо ғубори қудурат зудуда мешавад. ҷонҳо ба ҷойгоҳи муҳаббат ва покизагӣ табдил меёбад. наврӯз аз як тараф фасли гулу хониши булбул, айёми ишқу нозпарварӣ бошад, аз тарафи дигар рамзи махсуси шеъргӯӣ, байтбарак, рақсу суруд ва таронасароии халқ аст. ба василаи наврӯз ва таронаву шеърҳои наврӯзӣ ҳиссиёт, эътиқод ва садоқат ба меҳнати пурфайз ҳамчун манбаи такаммули олами маънавӣ ва зебопарастии инсон ифода меёбад.